Şöyle. Nie, nasze. Assalomu alaykum barcha aziz. Uyak. Mudroyanka ham suhbat bishim, bismillah. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Shukr mesha rahmat kalom va rahmat ashmoq aziz. Shukr mesha jakatara. Bizi paylaşıp doktor. O modeste omuzu. Слушай. Короче, где компьютер кормикар, उसके बाद дарболой компьютер мондам. Дарболой ноутбук баронавай. Хай гузарем ба. Шукр меша. Короче, ма телефона дам ҷамъ мемонам, комментариётро як-як мехонам. Агар кадоме ки компьютери хуб нест, бо Маҳмад салом алейкум мерасонем. Рӯзи якшанбеам бо рӯз эфир дорем. Мудрои бо мурод дастгирӣ кунем. Салому алейкум бародари азиз. Хуш омадед ба канали ман Ибн Сино. Марҳамат карда доред подписатсия кунед ва фаромӯш накунед. Ман аз ҳамаи ҳамин подписчикои худам эҳтиромона хоҳиш дорам, ки ҳамин видеои маро ба дилсия кардан мегиранд. Подписчикои маро бисёр шаванд, бисёр хуб мешавад. ҳозир ман дар кор ҳастам. мехостам овид як масъала бо шумо ҳамсуҳбат шавам. باز با سوالات جواب میگردم. قاسم سالیف با سوالات جواب میگردم انشالله. یکم در ادو مسئله من باید با شما همسو باشم، بعد سوالات جواب میگردم. برادر عزیز، همین طول همین هفته که من کار کرده شدم، راست که من بسیارتر همین بیماری گذرانده که مقصد در پریمارکرها، و در بلنسه در جای دندانکنی میگذرد. من خواستم کمتر معلوماتی با شما داشته باشم. شما ببینید برادر عزیز که همه ما جوانیم، مقصد خیلی یوشیگری میکنیم. به هر حال وقتی که از تاجیکستان، جمهوری تاجیکستان به فدرال روسیه یا که به دیگر دولت‌ها سفر میکنیم، البته که همراه زن نیست. مقصد بچه یوشن بسیارتر میگیم به فدرال روسیه.
баъзан ҳолатҳое мешавад, ки мо ёшигарӣ мекунем. Мақсад ба қавле гуфта гапи рӯсо, ки ҳамин ҷойҳои дилхушкинӣ мерем. мақсад истифода мебарем бо занҳои бараҳна, мисол ҳамхоба мешавем. ва як чизро фаромӯш накард бародари азиз, ки вақте ки мо ҳамхоба мешавем, мо намедонем, ки дар даруни ҳамин зан чӣ мақсад чӣ намуд микробҳо, чӣ намуди вирусҳо аст. бар ман ҳамин тӯли ҳамин ҳафтаи охир бисёр муроҷиатҳои бисёр шуд. муроҷиатҳо мақсад аз бачаҳои 20 сола то 25 сола то 27 солара бар ман муроҷиат карданд. мақсади ман чиз аст? Мақсади ман гуфтани ман дар он аст, ки шумо нигоҳ кунед бародари азиз. вақте ки шумо ҷойҳои дилхушкинӣ меред, мақсад ба қавли бева мегӯянд, чӣ мегӯянд, шумо синимат мекунед, намуҷо мегиред, хай намедонам. шумо ҳамун резинҳое ки ҳаста, мақсад ба забони тоҷикӣ рифола мегӯянд, ҳамоиро истифода баред. Чунки шумо бо худ ҳамун касалиҳои ВИЧ, СПИД, ҳамин сифлис, ҳамин бемориҳоро бо худ мегиред. худо дурӯғ накунад, тӯли ҳамин ҳафтаи гузашта қариб 10 нафар ба ман муроҷиат карданд. аллакай бисёрташон ВИЧ, СПИД бемор буданд. ман гуфтанӣ ҳастам бо шумо, ки бародарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш дорам, ҳамин корое ки ҳаста, мақсад ҳамин чизое ки аввалаш ин ки наравед ҳамин ҷойҳое ки ба қавли мусулмонӣ мисол худованд запрет кардаги нарем инҷо. барои чунки вақте ки худат бемор мешавӣ, аллакай дар ҷомеаро мақсад номат ба бадӣ мемонаву вақти мурдиам мурдаетеро мебаранд, як сагварӣ кор мекунанд. мақсади ман ин ки шумо вақте ки ба ҳамин ҷойҳое ки меред, худтона эҳтиёт кунед. фақат эҳтиёт кунед, ҳамун резинҳоро истифода баред. қариб 10 нафар ҳамин бародаро ки бар ман муроҷиат карданд. охир дигар ман ягон ёрдамкардашон наметавонам, чунки ин аллакай беморӣ аст, ки мисол дар тамоми дунё ин беморӣ аллакай тобатнашаванда аст. ва боз гуфтанӣ ҳастам бародарои азиз, ки ба монанди бемории гепатит мебошад, ки бемории гепатитам анаме хеле беморӣ аст, ки дар бисёртар дар парикмахерҳо мегузарад ва бисёртар ҷойҳои дандонканӣ ва ҷойҳое ки оператсионӣ мегузарад. гепатити С мисол бисёртар дар байни ҳозира машҳур шудагиам. вақте ки шумо меред, мақсад ягон ҷое ки мақсад парикмахер меред, ёки бализвак, ёки кантовка мезанед, ёки риштора мегиранд, ёки меред ҷои дандонтонро мегиред, дандонатон меканед, мақсад ёки дандон иваз мекунед, ҳамун ба воситаи асбобҳо қатъи шумо заразӣ карда мешавед. гуфтанӣ ҳастам бародарои азиз, ки вақте ки шумо пеши ҳамун духтур ёки меравед, гӯед, ки шумо ҳамун ҷоро запо мекунед, ҳамун ҷоро дар ёд гиред, ки ҳамин бемориҳо шумо дар ҳамон ҷо бисёр ҳолатҳо дар ҳамон ҷо мегузарад. дар парикмахерҳо, дандон ва оператсиони ҷойҳо. фақат шумо номнавис кунед, ки аз фалон ҷой аз сарчашмаи бемор шавӣ ва то вақте ки мисол аллакай бемориҳо аз ҳадди худ мегузарад. дар ҳамин тӯли ҳафтаи гузашта бисёртар ҳамин бемориҳо бар ман муроҷиат карданд, вале бемории гепатит ин беморие ҳаст, ки тавбашаванда аст. аввал вақте ки ман донишҷӯ будам, ин беморӣ тавбашаванда набуд. чӣ хел гӯям, ҳамун дороие ки мисол лозима буд дар Тоҷикистон, дар ҷумҳурии Тоҷикистон набуд. вале ки федератсия омадам ва таҳсил кардам дар ин ҷо, аллакай фаҳмидам, ки табобат дорад.
Табобат где-то бемории гепатит С гуфтаистам. Табобатш где-то 800 то 1 миллион 200 ҳазор аст. То ҷое ки ман маълумот дорам, ман медонам. вақте ки шумо бемории гепатит мешавед, шумо ҳатман ба доктор муроҷиат кунед. вақте аллакай вақти саршавии ин беморӣ, вақте ки аз ҳад мегузарад, ин беморӣ мақсад уже оварда ба сирроз печен мешавад. уже аллакай шикам об мегирад, дигар ҷигар функсияи худша гум мекунад. барои ҳамин гуфтаастам бародаро аст ки худтонро эҳтиёт кунед аз ин бемориҳо ва хусусан муроҷиати ман ба ҷавонҳо ин аст ки вақте ки шумо Россия ки меоед, ҳамон ҷое ки дили хуш ки намере, шумо бева ба қавли бева мегӯянд, аз ҳамон ҷо ки меравед худтонро эҳтиёт кунед, чунки ин беморӣ аст ки вичспид. беморӣ аст ки мақсад бемории тобатнашаванда аст. бисёр бародаро ҳамин ҳафта ба ман муроҷиат карданд ки акай доктор, мо чӣ хел кунем аз ин беморӣ халос шавем. Вале вақте ки одамизод аз ин беморӣ гирифтор шуд, уҷе халосӣ надорад. Барои чӣ? Барои оне ки мақсад ин беморӣ бениҳоят бемории хавфнок аст. уҷе дар ҷомеа номад паст мешавад ва дар дига қадид ҳеҷ гап намезанад. уҷе аллакай ба хории зӯрӣ меравад. ин бемории вичспид, уҷа аллакай дар бораи бемории вичспид уҷа манам як видеои хуб мекардам мепартом. ва боз як гуфтани дига дорам ки дар бораи бемории гепатитам ва дар бораи бемории туберкулёз. ва бисёртар ҳозир ҳамин айни замон бисёртар дар бораи бемории туберкулёз ба ман муроҷиатҳо мешавад. бемории туберкулёз ин беморӣ аст ки мисол барангезандаи ин беморӣ чӯбчамикроби кӯҳ, ки вақте ки аллакай микроби кӯҳ ба шумо ки мегузарад, шумо аллакай ин боиси ин беморӣ мегардед. бемории туберкулёз ин беморӣ аст ки дар куҷоҳо мегузарад. аллакай бародарони мо бисёртар дар як ҷо, мисол дар федератсия ё ки дар бисёртар гурӯҳ вақте зиндагӣ мекунем, дар як комната мисол чизе 4 нафар. мақсад мо қоидаи гигиенаи шахсӣ худмонро риоя намекунем, вале ҳамин кружкое ки ҳастанд, мақсад дар як кружка 10 нафар чой мехӯранд. вале намедонад ки он бародари барбудагиш хеле бемории туберкулёз дорад. вақте туберкулёз ки дорад, уҷа аллакай вақте ки чашка ки мехӯрад, уҷа аллакай аз ҳамон чашка уҷа аллакай чӯбчамикробҳо ҳастанд, уҷа аллакай ба бародари дигар мегузарад. баъд муддати як чанд ногузашта уҷа аллакай иммунитет паст шудан мегирад, вале температура шудан мегирад. вақте температура баланд шудан мегирад, аллакай балғам сиёҳ мешавад. балғам вақте ки сиёҳ шуда фақат шумо аллакай бидонед ки уҷа бемории туберкулёз доред. вале бемории туберкулёз шаҳри дар Федератсияи Россия умуман бародарони мо чун аввал анализ намесупоранд, сразу мераванд ФМС. дар ФМС бисёртар хеле менависанд, ки мисол направление рӯй мекунад ки фалон тубдиспансер. вақте тубдиспансер шумо равон мекунанд, албатта ҳар як одами шумо дониста бигирад ки бемории туберкулёз дар ҳама ҷой ин беморӣ ба забони тоҷикӣ бемории сил мегӯянд. туберкулёз бигӯ бисёртар хуб аст ки шумо аллакай медонед. ин табобатш бепул аст, вале аз сабабе ки мо ин законҳо қонунҳоро ки намедонем, бар мо платни мегӯянд. мақсад мо хаб карда меистем. ва аз як бор дига гуфтанӣ ҳастам бародари азиз ки ҳамин вақте шумо ба бемории туберкулёз гирифтор мешавед, аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ки дар мон акси рентгенӣ уҷа аллакай сафед нишон дода мешавад. дар Федератсияи дар кадом шаҳре бошед набошед, фавқоваста бар ҳамон месту жительствои худтон муроҷиат кунед. бар ҳамон духтуре ки мисол ҷое ки ҳаст, равед як намедонам пул мегӯянд чӣ мегӯянд, розӣ кунед, чунки шуморо хобонанд. муддати ҳамин
тавобатшавӣ мисол бемории сил муддати 2 рӯза аз 4 то 6 моҳ аст, вале вобаста ба стадия аст. Стадияш ки мисол сеюм, чорум ки бошад, аллакай хеле тавобат мегирем. Вале чӣ гуфтанӣ ҳастам? Гуфтанӣ ҳастам, ки бародарои азиз, ҳами мисол вақте ки шумо дар Федератсияи Россия ки ҳастед ё дар шаҳрҳои дигар ки ҳастед, умуман ҳами қоидаи гигиенаи шахсии худтонро риоя кунед. Бале ба ин беморӣ бисёртар одамое ки дар турма мисол ҷойгир ҳастанд, дар турма мисол гирифтор мешаванд ва одамоне ки мисол дар общежитиҳо бисёртар гирифтор мешаванд ва одамоне мақсад ҳеҷ маҳал одаме ки аз бемории туберкулез ранҷ мекашад, ҳеҷ маҳал тира намегӯяд ки мақсад ман бемории туберкулез ҳастам. Вале дигароро заразит кардан мегӯяд, худтон намефаҳмед ки мисол худ ҳамин манбаи ҳамин беморӣ мисол сарчашмаш як ҷое. Барои аввал гуфтастам бародари азиз, ки шумо ҳама вақт фақат умни бошед, дар ҷое ки бошед фақат калотро кор фармоед. Бисёртар бародарои ман бениҳоят муроҷиат мекунанд, вале ман духтури силшинос нестам, вале мехоҳам ки ҳар як кадоми шуморо дастгирӣ кунам, вале наметавонам. Аз ҳама аҷибаш ин аст, ки мақсад ҳамун 4 намуд доруе аст, ки мисол ҳамун доруҳоро ман дастрас карда наметавонам. Аз ҳамин сабаб мақсад аз ҳамин беморӣ ман ҳеҷӣ дастгирӣ карда наметавонам. Фақат гуфта метавонам, ки фалон ҷо равед. Баланд баъзе бар ман бисёртар муроҷиатҳо мешавад дар бораи бемории туберкулез, вале ман ҳамин қадр кӯшиш кардаастам мақсад ки дастгиритон кунам. Вале боз як бор дига мегӯям, ки бемории туберкулез бемории гузаранда аст, вале бисёртар дар байни ҳамон одаме ки шахсе ки бемор аст, ҳамон бемор вақте ки ҳамон чашкаи хат ё ки ҳамон қошиқа ягон чизе ки бошад вақте истифода мебарад, вақте ки ҳамин лаби даҳон ё ки вақте мо мехӯрем, пардаи лобия, вақте ки пардаи лобӣ ки ҳамин ҷо ки мерасад, ҷо аллакай бо худ ҳамин чира мегирад, ҳамин чӯбча микроб аллакай ҳаст мегирад, вале мо заразит мешавем. Ва як мемонам, ки шумо ҳамин қоидаи гигиенаи шахсии худтонро илтимос риоя кунед. Аз бемории ВИЧ, СПИД, сифлис, бемории сифлис ҳам бисёртар ҳанӯз бевор мегузарад. Гепатит, ҳамин чизҳоро риоя кунед илтимос. Вале боз як эълони дига доштам, бародари азиз, кӯшиш мекунам ва прямои эфирро тезтар кунам, бидуни дастгирӣ кунем. Теъдоди мо онҷо аллакай қариб одамое ки пул паростан барои клиника сохтан, хеле одам шудааст, аллакай мо номнавис кардаастам. Ман ба як хулоса мегӯям биём, ки мақсад теъдоди мо мақсад одамое ки пул паростагиянд билетикшон кунем. Мақсад дар оянда ҳамон одамое ки мақсад пеши ман оянда вақте ки клиника кушоем ё ки ягон ҷо аренда бигирем, пеши ман биёянд, мисол дастгиришон кунем. Барои ҳамин бародару азиз, аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш дорам, ки бидуни дастгирӣ кунед ва каналро дастгирӣ кунед, мисол подписчикои мо зиёд шаванд. Ман ҳамарӯза кӯшиш мекунам, ки вале кӯшиш мекунам мақсад дар прямои эфир биром, дар ҳафтааш ақаллан 2 мартаба ё 3 мартаба биром, вале нигоҳ мекунед шумо бениҳоят сусти бад аст, поддержкатон сусти бад аст. Вале вақте ки шумо маро поддержка кардем, мисол дастгирӣ кардем, шумо дониста бигиред шуморо дастгирӣ мегирем. Ман наметавонам барои чӣ дар байни мо мақсад ин қадар ман ҳамин қадр бо забони тоҷикӣ худам гуфтааздам, ки бародаро, ҳамин ман ба як ёрдами шумо эҳтиёҷ дорам, ки мақсад шумо бироед дастгирӣ кунед. Вақте ки ту пеши ман ки омадӣ, албатта ки ман туро дастгирӣ мекунам. ҳам хеле даволе мераҳад. Ақаллан ҳамин барои клиника сохтани мо мақсад мисол 1000 сум ё ки 500 сум ё ки 2000 чанд сум ки мепартоӣ, ё вобаста яхта. Вақте ки меоӣ ӯ 1000 суми тира ман дига пулта намегирам, мақсад хизмата мекунам то вақт то он даме ки ҳастай, мисол хизмати тира расондан мегирам. Ва гуфтанӣ ҳастам бародарои азиз, ки ҷо аллакай ҳамаи мо шумо медонед, дар ҳамон ФМС ҳам мере, як ҷоро мере, страховкатон мекунад 3000 4000, ҳамон страховка рол намебозад. Мақсад ҳамон чизҳоро худат мақсад
мера всё равно ба пул қатӣ пеши оператсия боша консултатсия пул қатӣ. Вақте ки аллакай ман бинам ки мақсад дар ҳамон номзади номхат рӯйхати ҳамон одамоне ки дастгирӣ кардагӣ ҳастанд, мақсад худат бошӣ. Ман ҳеҷ маҳал одами кӯрнамак нестам, ҳеҷ маҳал пулитро намегирам. Ҳама вақт дастгирӣ мекунам. Бовар кунед, ҳама вақт дастгирӣ мекунам. Бар ман бисёртар аппаратҳо намерасад. Аппарати узи намерасад, аппарати ЭКГ намерасад, барои чашм, барои гӯшу, қулӯбу, бинию, даҳону ҳама чиз, ҳеҷ инҳои аппаратҳо намерасад. Албатта ман метавонам мақсад шуморо дар больница ё дар частни клиника қабул кунам, вале ин вақте ки ман аз он ҷо истифода бурдам, шумо дониста бигиред ки ин чизҳо ино аллакай пулакӣ мешаванд. Бисёр ҳолатҳое мешавад ки ҳамин бародаро пеши ман мебиёянд, мехоҳанд ки ман дастгиришон кунам, мехоҳанд ки ҳамчун як тоҷик гуфта пеши ман мебиёянд. Мақсад дастгиришон кунам. Вале аз сабаби нигоҳ мекунам ки мақсад ҳамон шароита надорам, ҳамон вазъҳош надорам, бечора намедонам ки ба кадом забон бош ки мақсад инқадар сум меистад, инқадар сум меистад. Агар дар оянда рафта ва мақсад ҳамин клиникаи мо мақсад ё ки зубори мо агар рафта ва ки зиёд кишид, агар пулаш ки ҷамъ шид, мо аллакай оҷои худмонро бидонем, ман оҷо аллакай одаморо мақсад ба билет кардӣ мемонам. Мисол 6000 билета, 7000 билета, барои ки ҳисоб ҳасаб бикунем сохтани зданиеро то аппаратҳоша, то литсензия гирифтану мақсад ҳамин чизҳоро ҳисоб ҳасаб мекунам, количестваша мемонам. Вале бародаро бидоред дастгирӣ кунед. Ин ҳам як саҳм гузоштан аст. Як саҳм вақте ки саҳм мегузорем, меои пеши ман мегӯ ки ака ҳамин худат гуфтагӣ будӣ, биё дастгирӣ мекун, дастгирит кардем, биё ака моро дастгирӣ кун. Барои ҳамин мегӯям бародарои азиз ки ман бениҳоят ба ёрдами шумо эҳтиёҷ дорам, чунки дар тамоми ҷо ака чӣ хел гӯям шуморо, дар тамоми ҷо мақсад як паддержка дар кори мода. Вақте ки поддержка кардӣ, иншоалло ки ҳама ҳамин чунон дорад. Худат представед ки агар мақсад ҳамин организми худа мақсад агар ки ҳамин об агар ташна бошӣ ё ки гишна бошӣ, агар ки ташна бошӣ, об нахӯрӣ, ҳамон организми худат гапта намегирад. Вақте ки агар гишна бошӣ, нахӯрӣ, давление меғалта. Худат ҳамин мо ҳамон одамои баақл, ҳамон прекрасно ҳамин чизҳоро бояд бидонем. Ва гуфтанӣ ҳастам бародаро, биёед ҳамин ҳама касаро дастгирӣ мекунем. Ин боз ман ҳамин шабрӯзҳо бисёртар ҳамин чӣ хела камтар бекор мешавам, интернет тамошо мекунам, камтар нигоҳ мекунам. Ман бар зидди ҳамин конкурсҳои ҳамин бародаро нестам. Ошшава кадоме метавонад, ошшава чӣ коре мекунад, ман барои кордор нестам. Гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин бародаро 3000, 3500, 4000, 4500 билет мемонанд. Билетҳошон бовар кун дар байни як рӯз, ду рӯз ҳамон билетҳоро савдо мекунанд. Маблағ ҳамон 9-10 миллион русӣ ҷамъ мекунанд. Ман зид нестам, кадоме чӣ кор мекунад, ошшава пули ваёе. Вале гуфтанӣ ҳастам ки ту як мошина мебурӣ, не ки саломатӣ дар ҷои аввал меистад. Ҳаминро донистед, саломатӣ дар ҷои аввал меистад барои ҳар як инсон. Вақте саломатим хуб бошад, мошинам мешавад, хонарам мешавад, заминам мешавад, кӯдакам мешавад, ҳама чиз мешавад. Вақте ки ҳамарӯза ман муроҷиат кардан мегирам, вақте мекунам дар ҳар як видеоҳом гуфтааздам ки мақсад шумо чӣ кунем, ҳамин дастгирӣ кунем. Мақсад илтимос бодурем дастгирӣ кунем видеоро. барои ҳамин гуфтааздам бародарои азиз ки беҳтарин кора. Ман барои чӣ иқдома гирифтам? Иқдоме гирифтам ки мақсад иқдоми ман ин аст. Мақсад количестве бародаро агар
мисол як где-то намедонам чанд ҳазоре ки бошад дастгирӣ кунанд, мақсад ҳамин ҷиҳатҳо бироем иншоалло ва раҳмон. ҳамун пуле ки мисол ҳаст абрада ман ба шумо мегардонам, вале хизматраси шуморо ҳамчун як страховка бепул дастгиритон мекунам. вале бародарон савол метиҳанд ки акай доктор, оё ҳамин рост бошад? Мақсад дар ҳақиқат ин роста? Дар ҳақиқат роста? Вале ман бисёр бародарон занг мезананд, мегӯянд ки ака фалон фарзанди маро хатнасур мекунӣ ё не? Ва вақте ки як ҷо меравам хатнасур кардан, бовар кунед, ман намехоҳам аз ҳамонҷо пул гирам, вале нигоҳ мекунам ки ҳамин аппаратурро надорам, аз аппаратура бисёртар ба ниса мегирам мебарам. ҳамин аппаратура автоклав карданаш пул местад, бо ҳамун ҷора гирифтанаш пул местад. барои ҳамин гуфтастам бародари азиз ки бародаро, апаҳо, хоҳарро аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ки ҳамин видеои маро падилиса кунед, чунки як аудитория шавем ки ман вақте ки ман бидорам дар ҳамин аудиториям, мақсад ҳамин бо шумо вақте суҳбат кардам ҳамчун як бародари шумо, ҳамчун як фарзанди падар, ҳамамон як қавл бошем. ман иншоалло ки ягон касафанда фиребам накардам, ин ниятам надорам, наоборот мехоҳам ки дастгирӣ кунам ба шумо. ҳамарӯза вақте ки бар ман бисёртар муроҷиатҳо мешавад, рости гап мехоҳам дастгирӣ кунам. хай шумо медонед ки дар шаҳри Москва, саломат бошед хоҳарҷон, саломат бош, Мариям китоби зиндагӣ, саломат бошед иншоалло, саломат. вақте ки бар ман муроҷиатҳо бисёр ки мешавад, ман мехоҳам ки мақсад ёрдам кунам, шуморо дастгирӣ кунам. шумо представят кунед ки дар ин шаҳри Москва ман мехезам аминҷа мошин қатӣ меравам, мошин қатӣ, мақсад мошинам пул бензин мехӯрад, по-любому бензин мехӯрад. вале ман гуфтастам ки агар ҳар як ҳамин подписчик ки ман дар ҷада ман 2300 подписчик дорам, агар ҳамин подписчикои ман агар ҳамин 1000 таш агар бидора дастгирӣ кунанд, мо иншоалло ки ҳам замине ки ман дорам, ҳамун замина мақсад чӣ кардан дар кор здание мебардорем, ҳамчун ба монанди SM клиника. SM клиника шумо агар бидонед, дар тамоми Москва бисёртар SM клиника аст. ба монанди SM клиника ҳамчун мошинҳои худмонро мегирем барои имина, барои бародарои тоҷики худмон. хай бародар мисол дигар бародаро ки кадоме ки дастгирӣ мекунанд, иншоалло дастгириш мекунем. ҳамин худовандам мегӯяд ки ҳамин кадоме ки маро намоз мегузорад, вақти тобаам надомат мекунад, ҳамун одамам маро мебахшад, ҳамун одамам дар рӯзи қиёмат мебахшам. аминам ҳамин хел аст. вақте ки ман мебарам мегӯям бародаро дастгирӣ кунед, бовар кунед, дастгирӣ кунед, ҳеҷ маҳал шумо залал намебинед, наоборот шуморо бурд мекунем. вале бисёриятон мебиём мехоҳам ҳамин хел дастгиритон кунам ки бовар бечуно чаро. вақте ки рӯзҳое мешавад ки без настроение, мақсад ай корам мисол вақте ки чихеле медрои мақсад ҳам фалон духтуро вақте оператсия мекунем, мегӯяд фалон пули мара пули мақсад оператсия мекунем, мегӯяд мехоҳӣ ки ҳам пула арзон кунӣ, вале нигоҳ мекунӣ ки аз кассатра мегӯяд ки пула фалонқа биёр. ин ҳам мақсад як ғамгин мешавам ки мақсад ҳози ҳамин бародарам мақсад ҳамин қадр пул мегӯй, мақсад оё фикр мекунад ки пулкор кунад. бале ман ҳамин як гап гуфтанӣ ҳастам ки ҳамаи мо шумо пулкоркунӣ омодагӣ ҳастем, лекин нисбати шумо ман хеле фикрҳои хуб дорам. барои ҳамин гуфтаастам ки бародарои азиз, биё илтимос ҳама каса дастгирӣ мекунем. бовар ки як ҳамин орзуи ман ҳам кушодаам як клиникае.
бисёртар бародарое буданд, ки мақсад одамои пулдору агар пулам хеле дар корша ба қадатан кӯ хеле мерезаш. Ман рафтам муроҷиат кардам ба он бародаро, вале намедонам, шояд ки моро хеле ба чашми хуб нигоҳ накарданд. Шояд ки мо бой набудем, ба уровни ва ё набудем, шояд мақсад моро нигоҳ накарданд. Бале баъзан бародарое буданд, ки мақсад ваъда доданд, аз ваъдаҳошон гаштанд. Неки ман аз ҳама ҳамин подписчикои худам хоҳиш дорам, ки биёй дастгирӣ мекунем, дигара битурен ҳамин каналда подписатсия кунем, дастгирӣ кунем, лайк мегӯянд чӣ мегӯянд бигузорен. Аз 10300 подписчик фақат 6 одам, 7 нафар тамошо мекунанд. Вале хайр, то саҳарам мисол 200 нафар, мумкин 150 нафар тамошо кунанд. аз сабаби ки мисол ман кам метавонам, шояд ки просмотри ман ғалата кардад. Неки иншоалло ин просмотр баланд мешавад. Дар рӯзҳои наздик ман ҳар як видеое ки ҳаст, мақсад бо профессорро мақсад суҳбатҳоро мегузорам, оиди бемориҳое ки ҳастанд. мақсад шумо бо хеле мефурад, ки мақсад ягон профессор, ягон академик гап занад, ки мо оли ба ин корро майдаем ку. Лекин намедониста бире, ки ман иншоалло шаҳри Москваро тамом кардагим, қайша мисол фаҳми шумо созай. Дар ҳами вақти коронавирус чӣ хел гӯям? Вақте ки ҳамин коронавирус сар шид, чӣ хел гӯям бо шумо? Бениҳоят бемориҳо ба ман муроҷиат мекарданд. Аз дастам меомад, хизматшон мекардам. Вале мехостам ягон канале бошад, ки мисол як бор нимбор каналро реклама кунем, мақсад канал камтар болотар равад. Бисёр бародар ташаккур мегӯям аз бародаро, мисол дастгирӣ карданд, дастгирии хуб карданд, мақсад дастгирӣ карданд, ки инҷо аллакай теъдоди мо хеле бисёр шуд. Инҷо як бародар нависта, ки салом алайкум акай духтур, як хоҳиш дорем. Ман дар гурдам санг дорам, фақат приступ меқапад, чӣ кор кунем? Субҳон плотник бародари азиз, вақте ки санг дорӣ, ҳатман ҳозир ҳамун санги гурдата бо воситаи лазери литотрепсия мегӯянд, ба воситаи хати гирифтан дар кор, майда кардан гирифтан дар кор. Вақте агар мисол камтара пулиш қиматтар аст, лекин жилет накапула. Инро ман метавонам дастгирӣ кардам, лекин бо мо дар WhatsApp дар алоқа биро, шумо дастгирӣ мекунем. ин саволи ман ба Субҳон плотник. каналҳои исломӣ наметем. Бале, ҳамҷода каналҳои исломӣ 50 бор мегӯяд, ки занг мезанем, ҷавоб наметем. ман бародарози як гапи дигар дорам. Вақте ки шумо занг мезанед, ман ҷавоб намегӯям, илтимос аз шумо хоҳиш дорам, ки фақат дар WhatsApp-и ман нависед. Дар WhatsApp-и ман нависед, ҳатман. Ман иншоалло дар WhatsApp фақат галасҳоеро кунем, ман ҳатман саволи шуморо ҷавоб мегардонам. Брат, я сейчас в Санкт-Петербурге живу. Брат, нигоҳ карда, бародарҷон, худат чӣ кор кун? Номери телефони ман 07 +7 915 398 3268. 3268. Дар WhatsApp ман нависед. Ман иншоалло ки бо шумо дар алоқа мешавам. Бо шумо дар алоқа кишидам, иншоалло мефаҳмонам чӣ кор кардан дар кор. Дар ҳамон Питерам ҳаст шиносу бародарое, ки мақсад дастгирӣ кунем. Каналҳои исломӣ боз як бурганамиз.
доктор метионин истифода барем бародар. Не, истифода набарем. Бародар Қосим Солиев истифода набарем. Смотри, брат, Шубон Плотник, по WhatsApp мне перезвоните мне, пожалуйста, вот там 7 915 398 32 68 плюс ГАФ 915 398 32 68. И каналҳои исломӣ, ин саволе ки бародар додад ба саволи Қосим Солиев, саволи бародарам ҷавоб гардондам. Каналҳои исломӣ бародар, шумо чӣ саволе доред, дар ватсапи ман нависед. Ва шумо бисёртар бародарон медоранд, саволои бемаъне мекунанд. Саволои мақсад айби мавзӯъ берун. Вақте бо ман ҳамсуҳбат шидан мехоҳед, албатта, конечно, бечуну чаро дорем. Ҳозир ман номерам менависам, шумо номера гиранд. +9 915 398 68. Номера навистам инҷода. Ассалому алайкум, ака, бероз бахшиш, ака, як узви мардонай. Саволта бисёр нафаҳмидам. Илҳом Муҳсидинов, WhatsApp, ин ҳамин номери телефон навистагия, дар WhatsApp навис саволта. Доктор Бапис Мустафой, Джамал, брат, спасибо вам большое. Конечно. Доктора поддержка кунед, доктор бихеза каналаш. Доктор анги дигар докторон нест ки мақсад бас нигоҳ кунед. Шумо гули симо савол додем ки шумо мутахассиси кадом соҳаед. Ман детский хирург, уролог ва барои хирургии калонсолон. Дар вақти пандемия бовар кунед, ҳама духтури ҳама чиро истифода бурдем. Вале ягон маслиҳати хуб дем. Барои вазн ягон маслиҳати хуб дем. Ҳозир нигоҳ кунед, бародари азиз, агар бисёртар нигоҳ мекунед, ки дар ҳамин ҷое ки ҳиҷома мекунам, фақат дороҳо барои харобшавӣ, фарбешавӣ мақсад шуморо тавсия кунанд, ман ҳеҷ маҳал тавсиятон наметавонам ки шумо инҳоро харед ё ки бисёртар дороҳое ки шумо истифода мебаред, ин дороҳо бар зарари ҳамаи организми худтон ҳастанд. Истифода набаред. Албатта шумо слишком хароби бадед ё ки қадтон ба вазнтон сафадат намекунад, вазнтон слишком ё ками бад аст, қадтон 2 метр аст, дар ин ҳолатҳо можно истифода бурдан. Вале дар ҳолатҳое мешавад ки мақсад бисёртар одамо мегӯянд ки ака доктор, барои хароб шудан кадом намуд дороро истифода барем. Барои хароб шудан дорои бисёртар аст. Барои хароб шудан бисёртар упражнениҳое аст ки одам ҳатман 100% хароб мешавад. Барои ҳиҷома, барои ин чизо бисёр сабук метавонам суҳбат кунам, вале камтарак худороям кардан дар кора, чунки мардум ҳозир моро неправильно мефаҳманд. Доктор дар корҳоят бурдубори. Худоҳофиз. Всегда на связи. Хорошо, брат, спасибо вам большое. Каме фарбеш шавем, докторҷон. Фарбеш шуданам бисёртар хуб аст, вале ҳамеро донистан кунед ки син сол агар аз 35 гузарад, ҷохтар як мусафиди 70 сола ҳис мекунед. Худо раҳмат кунад бобима. Бобим на фарбе буд, на хароб.
худо ҷошона заҳнат кунад, где-то як 84-85 рафтагӣ ягон бор укол вай кардаги набуд. Барои чунки харобам ки будам, зато организми хуб доштам. Ягон чиз хеле жалоса намекардам. Тавсияи ман ин аст ки мақсад роҳи фарбӣ шудан, бале, бо роҳи мақсад машқҳои ҷисмонӣ. Ба машқҳои ҷисмонӣ фарбӣ шудан можно. Салому алайкум ака, беҳрӯз бахшишият. Узви мардонаи ман, яъне тухмдони тарафи чап дард пайдо кардааст. Аз сабаби вазнин бардоштан можед адрес клиника менависед. Илҳом Муҳсидинов бародарҷон, аввал узӣ кардан маркор, якумаш. Дуюмаш ки шумо як бор пеши мо биёед, мисол дар WhatsApp онҷа номи телефони маро менависед, як борга WhatsApp ё дар WhatsApp шумо бо ман дар алоқа шавед. Паго фақат ба ҳамин номер WhatsApp дорам ман. WhatsApp мадад дар оин мисол нависед саволотон, иншоалло узӣ кардан маркор аввал. Узӣ кардан маркор бинед, баъд мисол барои чунки шумо мисол ман рӯзка намедонам шумо дар куҷо ҳастед нестед. Ман намедонам то ҳадди имкон шумо кадом хеле хеле мақсад мошини авария кунад, ки мақсад ҷош авария карда, не наметонам одами хеле. Доктор ҳамин хонукия чӣ хел фаҳми анализ спорем? Бисёртар ҳол дар ми шаҳри Москва бародарони мо ва шумо ҳамин простатит бисёртар ранҷи вазн мекашанд. барои фарбе шудан бисёртар барои простатит бисёртар чӣ мебаранд, ранҷ мекашанд, ки мақсад простатит мешаванд бисёртарашон. барои простатита мисол хунукиро баровардам, аввал анализ меспорӣ, узӣ мекунем мисол простатаро, баъд мисол табобат мекунем. Салом, Тоҷиддин Шаҳидов. Салом берӯзон. Барои фарбе шудан дар WhatsApp ман нависед, иншоалло ки ман ба шумо тавсияти хуб медиҳам. Гулсимо Тож дар WhatsApp ман нависед, иншоалло ки ман иншоалло маслиҳати хуб медиҳам ба шумо. ин оддӣ аст, оддӣ барои фарбе шудан оддӣ аст. Лекин ҳамаи мо фақат танбал шудагӣ ҳастем, барое ки мақсад мехоҳем ки як кор худ шавад. Не, ҳеҷ кор намешавад. То мо агар ҳаракат накунем, хароб шуданам наметонем ва ҳеҷ кор карданам наметонем. Биё кӯвак доктор, чикор кунам барои шаҳватам баланд шудан? Диета. Бародарҷон, значит хунукат задагиа. Аввал узӣ кардан накун простатата, баъд анализ бурдан накун, дору укол гирифтан накун. Рост хуб доктор, ҳатман менависам. Росту апаи Гулсимо, рости харобтар ҳастем. Одаме ки харобтар ҳастед, бародар, нависед. Барои хароб шуданам мисол маслиҳати барои фарбе шуданам бисёртар хуб маслиҳати хубтон медиҳем. ё ки мегӯем кадом намо дороро гирем. SMS-ам мехонед, ҷавоб наметиҳед. Мегӯям кор бисёр кардем. ба худо бениҳоят кор бисёр аст. Сабаби кор бисёр буданам мисол ҳамин кам медорам дар ютубам, вале кӯшиш кардаастам ки мисол дар ҳамин ютубам тез дарому мақсад зубори клиникаро сар кунем. Ва бародарони азиз, илтимос аз ҳамаи шумо хоҳиш дорам ки
ями рӯза агар видеои збор агар як инсон агар вақте ки ман збор парз кунам, илтимос шумо бигиред чӣ кунед, зборро мисол дастгирӣ кунед. Барои як касалии рак дорем, илтимос дастгирӣ кунед. Анализ дар куҷо гирем? Каналҳои исломӣ вақте ки шумо ба мо муроҷиат кунед, ман мегӯям ки шумо анализ дар куҷо мегиред. Алҳамдулиллоҳ, розем, гап нест. Алишер Шодиев: ака доктор, мо метавонем Москва бароем барои лечение больница шумо? Бале бародарҷон, ки шумо биёед бо мо, мисол ман шуморо лечение кунам, тобат гирам. Бале, мушкиле надорад. Каналҳои исломӣ шумо нависен, дар WhatsApp нависен, иншоалло ки ман менависам адреса куҷо биёем чӣ кунем, дар куҷо бисёр анализ. Дигар нукта намонад ки як роҳи кор кардани мақсад частни клиникҳое ки мақсад шаҳри Москва ҳастанд, як хатогишона ман қабидам буд, роҳи пулкоркунишона. Як бародар буд, мақсад барои ҳамчун испитание рафтем, анализи спермограмма спурдем. У бародар мақсад фарзанддор намешуд ва фарзанддор шуда. Рафтем нигоҳ кардем, дар ҳамоҷа анализша спурдем. Анализша баромад, як ҷавоб ташхис баромад ки шумо умуман зантон ҳомиладор намешавад, вале шумо аллакай безургӣ ҳастед. Шумо фарзанддор намешавад. Ин аллакай як тарзи пулкоркунии ҳамо врачҳои частни клиникҳое ки мақсад рӯзҳо кор мекарданд, тарзи пулкоркунии ҳамои будааст. Мақсад шуморо менависад ки мақсад ту фарзанддор намешавӣ, медонӣ психически вайрон мешавӣ, худат меравӣ ҷо аллакай 100,000 200,000 пула метиё, анде ки мақсад ҳам доруро тобат гирӣ. Баъд ҳамун доруро мегирӣ, безор айҷон мешавӣ. Баъд ака димбора вақте мисупорӣ, чун мекунанд измениятш мекунанд, мақсад мегӯянд ки оҳо, биги дигаргун шуда, беки аллакай тобат шуда. Ин тобата биги бу дигар гап мешавад. Уҷа аллакай то лечение тамом мешавад ки уҷа худат тобат аҷибот шуда, уҷа тобат шудагида, значит дар ҳақтон ҳамавақт дуо мекунем иншоалло. Гап нест. Саломат бошед бародарҷон. Инаме агар мақсад ҳамаи мо шумо мақсад барои збори клиника агар дастгирӣ кунем, то мақсад дар Питери, дар Хабаровски, дар киҷои ҳастӣ нестӣ, бовар кун биёд, ман дастгирит мекунам, бепул дастгирит мекунам. Дастгирӣ накардам, бигӯ акату номардӣ. Чӣ ба? Барое ки мақсад ин ту харобӣ ё ки фарбеҳӣ. Ман ҳамин коре мекунам ки мақсад ҳамин ту дар даволӣ барои ман. Фарбеҳӣ зина чӣ кор мекунам ки хароб шуда, 20 кило партоф ё ки 30 кило партоф фарбеҳида. Хароби зина чӣ ман кор мекунам ки наоборот камда вес гирӣ. Простатити ман кӯшиш мекунам тра табобат кунам, простатити нест шавад. Допустим, бо оилат ҳамкофӣ шида наметавонӣ, ё ки вақти ҳамкофа шиданат камтар дароз намекашад, ман табобат мекунам. Бо ман бисёртар духтуро ҳамкорӣ доранд, вале нигоҳ мекунам ки анапатчико слишком систи баданд. Ҳозир агар ман бигӯям ки як Toyota Land Cruiser дорум, дар бозӣ мемониш, ҳамин Toyota Land Cruiser-ро биё як бародаро конкурс мекунам, 1 миллион 2 миллионш бигӯям, бовар кун пула нигоҳ мекунӣ, аллакай омад, бечуну чаро. Лекин ман охел намегӯям. Вақте ки ман мегӯям ки бародаро бигиред дастгирӣ кунед, ин ҳамчун як саҳм гузоштан барои мақсад ҳамон як клиникае ки мақсад пагар рӯз ту оянда мебиёй, оянда мақсад ман бепул хизматрасонӣ мекунам, мегӯям ки дар ҳаққи ман хизмат кардагия. Дигар врачҳоро мегӯям ки намехеле. Вақте шумо мехоҳед ки мақсад аллакай як кас дастгиритон кунад, вақте шумо дастгирӣ намекунед, ҳамон одама
شما چی خیلی گفتم میتونه که مقصد همه آدم بیاد دستگیریتون کنن. این حتما ایره دونیسه بگیرن، حتما دونیسه بگیرن برادر. تعدادی ما بسیار شدگه. من خیلی چی داریم برای نوشتن، ژورنال داریم. این خیلی نام فامیلاشونا هر یک انسانی که پول پخته دیگه مقصد ناموشونا مینویسیم. بعضا حالتهای میشه که من خودم بیمار میشم، روز که در پیش بیماری باور میکنین، در پیش بیماری نه پول رها میشود نه هیچ چیز. یگان چی رها شده نمیتونم، چون که همین پول باور که هیچی راه گرفته نمیتونه. باور که این دین روزه که یک برادر اومد در دستش مثلا سیم موندگی بودم، سیمو را من گرفتم. بیچاره برای فربه شدن دکتر کلا پوچه بگو. صبح نباره 50 روبله ازبکی ایلیک شروع. تو جدی شهیدم و برای گپ نیست. برای فربه شدن اینجا تو جدی شهیدم نشته که مقصد برای فربه شدن اینجا تفسیر دادگه کدوم چیز نشه فربه شدنی هستیم. اینه میشدار برای فربه شدن از بیماری های چی خیلی گویم، بیماری ها هست که مقصد در ارگانیسم کرم بسیار است. از همون سبب بسیار آدم خراب فربه نمیشوند. وقتی هم کرم رو نیست کنیم بعد خراب شدن میکنه. باور کنید خوردیم همشه نتیجه نیست. گفتی اپای گلسیمون. من باز یک بار میگویم که وقتی در ارگانیسم انسان بسیار کرم ها که هستند البته آدم فربه شده نمیتونه، برای چون که تمام غذایی که ما میخوریم همه غذاها را کرم ها میخورن. منبع انرژی در همون کرم ها بسیار میرود. یگان ویتامین ها رو ارگانیسم کم میرود. و از همون سبب برادران شما ایران دونیسته بگیرین. باور کنید خدا نمیسم. من خیلی گپ خبر برادر عزیز بدروی همه ویدیو را دستگیری کنین. دکتر شاید من دیوسیم خورده باشیم بخشش. نه ایرم انا نگاه کنید سبب فربه شوی بسیارتر چه گویم کسانی که فربه میشوند اینها در بسیارترشون بیماری کم دارند. از همون سبب ویروس‌های گرمان ها میشود آدم زود فربه هم میشود. ولی آدم وقتی شما قاسم سالی وقتی شما سوال دادین برای خراب شوی هم بسیار سبب خودش دارد. مقصد شاید که یگان عضوی درونی شما مقصد بنهایت مثال یا از یگان بیماری شاید که شما رنج میکشین خودتون علاقه میدونین لیکن توبت نمیگیرین. از این ممکنه برای که هر بار که یک ارگان انسان یک جور در میکنه منبع انرژی بیشتر همون جور صرف شدن میگیره. شما ایره دونیسته اول سبب بیماری سبب شفتن در خود بعد این فربه شدن مشکلی نیست. خواب کم میبرد یگان جور درد نیست دکتر جان. یا سبب خراب بودن مقصد به خوبی هم شده میتونه. چون که وقتی که نگاه کنید یک مثال عادی میبینم همین اگر تلفن هم بسیارتر 24 ساعت شما گفتگو کنید مقصد
WhatsApp, Viber, Imo, ana YouTube ҳамаш якҷоя истифода баред. Шумо ҳамон телефон видео нишонат намекунад. Телефон сразу мечаспад, бале ҳами харобшавиам ҳамин хел сабаб дорад. Вақте шумо камхоб меравед, аллакай фармишн шавитон бениҳоят мушкил аст. Шумо агар вовремя соати 8, соати 12, соати 6 бега агар хӯрок хӯред, бовар дорам, ки шумо фарбе мешавед. ҳамин режимҳоро риоя кардан накун. вале ранги гуфта гапҳо ҳамон тоҷикӣ худем ки ранги трактор кор кардем, ҳеҷ маҳал фарбе шида наметавонем. барои ҳаминам мақсад ин ҷиҳати. вале бисёртар мо шумо кор мекунем, шабона бисёртар кор мекунем. аз соати 10 то соати 2 одами зуд бояд хоб равад. ин гармонои 60 градус мегӯям. вақте ки хоб меравӣ аллакай дар ҳамин время гармонҳо ҳосил мешаванд. ҳамин время ки хоб меравӣ аллакай одамизод ҳеҷ маҳал худша хаста намебинад. аллакай аз хоб сер мекунад. аз тамоми бемориҳое ки масалан бо шумо ҳамроҳ мешаванд аллакай шумо бемор намешавед. майнаи сартон асабонӣ намешавад. бисёртар ҳамин бародаро ба ман менависанд ки акай доктор, ман ҳамин чӣ шудагӣ ҳастам. асабон вайронанд. вақте ки ту вовремя хобро ки рафтӣ, аллакай асабот ҳеҷ маҳал вайрон намешавад. тамоми ҳамин сарчашмаи бемориҳо аз ҳисоби асаб мешаванд. вақте асабат хароб бошад, вақте асабат вайрон бошад, шумо одамизод носолим худша ҳис мекунад. ин ҳамин гап хабар бародарои азиз. муддати гузашта як 57 минут мо дар эфир қарор дорем. чун бародаро медонанд тамошо мекунанд. шумо бидроин ранги дигар бародаро дастгирӣ кунем. дастгирӣ кунем мақсад ҳамин ҳар ҳафташ 2 бора 3 бора дар эфир бороем. бидроин поддержка кунем. сбори клиникаро рост гап. ман ба он хотири сбор карда дастам, ки буд ҳолатое ки бародаро баъзан бародаро ҳастанд ки ҳечи намешавад, барои тоҷики мо ҳечи намешавад. барои тоҷики мо не мешавад. мо дар семья без урода не бывает мегӯям ку. мо дар одами хубам дорем, одами гандарам дорем. ина нигоҳ кунед ки ҳамин мо видео тамошо кардем. мақсад ҳамин дар прямои эфири ман суҳбат карда истодам. уҷа аллакай ҳатта дизлайк омад. значит ҳамон одам ҳамин видеои ман мақбулш нашуд. абсолют ҳамин видеои ман мақбулш нашуд. барои қара дизлайк монда. шояд ки гапҳои ман мақбул нашуд. паноҳш ба худо. кадоме ҳаст нестӣ? ба ту ҳеҷ маҳал гандагӣ накардам, ҳеҷ маҳал гандагиам карда намехоҳам. бодрои видеоро дастгирӣ кунем. ҳатто ман даже видеои мисол замина мисол видеонавор кардам. фаҳмондам ки шумо бифаҳмед. бале салому алайкум ва раҳматуллоҳ. ака раҳматуллоҳ. ҳама тинҷай бародарҷон. инҷа раҳматуллоҳ атоев нестаста ки чӣ хеле ширина. бобои доктор бугу. бобои доктор бугу. гап хабар. мудирои ин видеоро дастгирӣ кунед.
насиб боша иншолло. ҳамин кай ки худат занг мезанӣ, раҳматулло, кай ки худат занг мезанӣ, ҳамон вақт мерем хатнасури бачаҳоро. худат фаҳмидӣ кай. дар ватсап ман дар ватсап раҳматлло, ман фаҳмидам кадом раҳматлӯе, ман оҷо перепутат кардам. фаҳмидам кадом раҳматлӯе. насиб иншоалло бародаро. Ку кадоме ку як савол маволе дорӣ ку биёре. Саволотона ки ба фирам ки инҷа аллакай соатам хеле рафт. Бародарон дастгирӣ кунем. Гап нест, бародаро дастгирӣ кардааст, яъне кадоме якташ дизлайк мондагиа. Ман як чиза намефаҳмидам, нигоҳ мекунӣ ҳамин видеои ҳархелае ки ҳаст, нигоҳ мекунӣ дар ҳамон видеоҳо аллакай видеоку не ҳамин каналҳо мақсад 80,000 100,000 подписчик доранд. видеои мисол видеои ҳархеларо мегиранд, мепартоянд, инҷо подписчик зиёд шудаву рафтан мегирад. ҳеҷ гап не ба фирам ки мешавад. хай бародарои азиз, ба фирам ки хайру хуш мекунем. рӯзи якшанбера то рӯзи якшанбера насиб боша иншоалло. бародарон беҳад одами хуб аст. падилиса кунем ки мардум обуна шаванд. паноҳи худо. бале, раҳматлло бародарҷон, саломат бошед иншоалло. ман аз больница занг зада будамтон. бале, ман фаҳмидам. ман оҷа аллакай Мариам китоби зиндагӣ. бале, ман шуморо фаҳмидам ки ҳастем. саломат бошед, саломат бошед. қосим солим. аллоҳ нигаҳбон бошад. аллоҳ нигаҳбон бародар. саломат бошед шуморо. хай биёед як борига ку касоне ки савол доред надоред, биёед якбора хайру хуш мекунем. насиб акаҷон дастгирӣ ҳам мекунем. акаҷон саломат бошед, саломат бошед. хуб, худованд ҳамаи шумо танту сиҳат бошад. ҳеҷ маҳал дарди ғамро набинем. дар куҷое ки бошем, худованд саломат бошем. ман рӯз гап духтур ҳастам, вале намехоҳам ки мақсад ба он мақсаде несте ки ман духтур ҳастам, аллакай шумо бемор шавед, пеши ман биёед. Не, ба он мақсаде медорам ки агар мошин дошта бошӣ, пеши ман сервис мебарӣ. агар бемор ки шудӣ, пеши духтурши мебарӣ. бале, барои ҳамин ман гуфтаистам ки шумо вақте бемор шудӣ, номери телефони ман ҳаст, бидурен ба ман саволотона дигем. иншоалло насиб боша. рӯзи якшанбе ҳамин соатҳои 9 эфира сар мекунем. эфира дода бисёртар мебарем ки бисёртар бародарои мо дар эфир биранд. не ки аз ҳама шумо хоҳиш дорам ки ҳамин видео вақте ки эфир шуда рафтан гирифт, шумо падилиса кардан гирифта, мақсад подпискаам зиёд шаванд. бисёр бародарои мо наметонанд. шояд ки дигар бародаро бидонанд. мо бисёртар аварӯ надорем, вале кӯшиш мекунем ҳамаи аппаратурро бихарем, як ҷои худ дошта бошем. вақте ҷои худ дошта бошем, бениҳоят шумо 24 соат видеоҳои нав ба нав барои медисина ба забони тоҷикӣ, ба забони русӣ карда мепартом. хуб, як борига дар амони худо нигаҳбон бошед. саломат бошед. мо аз хафои корбори давлат. худо нигаҳбон бошад. саломат бошед бародарҷонам.